85 миллиард рубл ворид кунанд. Патент гирифтанӣ мешаванд. На танҳо патент. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. оиди пешниҳоди нав барои боло бурдани нархи патент дар Федератсияи Русия суҳбат мекунем. Нафарҳое ки мехоҳанд аз ман онлайн консултатсия бигирен, яъне саволу ҷавобҳои ҳуқуқӣ, рақами WhatsApp дар рӯи экран мебарояд, бинависонем, суҳбат мекунем. Дар Федератсияи Русия мехоҳанд арзиши иҷозатномаи кор, яъне патент барои муҳоҷирони меҳнатӣ 50% боло бурда шавад. Тақрибан як 10 рӯз пеш информатсия биромада буд ки аллакай нархи патент қиматшавиш дар шаҳри Москва барои соли 2025 муайян шудагиаст ва ин чиз ба назари ҳамаи мо шумо мерасад ки ҳама сола баъди соли нав дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия нархи патент боло бурда мешавад. Ин пешниҳодро Алексей, роҳбари ҳизби Одамони нав, дар мулоқот бо Владимир Путин, президенти Федератсияи Русия, ба миён гузошт. Ба президенти Федератсияи Русия дар рафти суҳбат қайд карда гуфт ки агар нархи патент боло бурда шавад, имкон дорад ки соли оянда муҳоҷирон ба бюҷети Федератсияи Русия 85 миллиард рубл ворид кунанд, яъне ки фоида 85 миллиард рубл, дар ҳолате ки патент қимат мешавад ва муҳоҷирон бигем ба бюҷети Федератсияи Русия фоидаи калон меоранд. ин чизро бо президенти Русия ба миён гузоштанд ва дар кадом шаҳр чанд рубл мешавад. Пас аз соли нав ин нархномаҳо пешкаш мегардад. Баъдан худованд хоста бошад дар ин бора видео карда ва маълумоти шумо мерасонем. акнун комментарияҳоро хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо агар ҳуҷҷатотон тамом шудагӣ бошад ва одами боваринок кофтеста бошем барои границаи Қазоқистон сафар кардан, рақамое ки мебирояд қатъи мо одамо суҳбат кунем, одамои боваринок ва нархи дастрас қатъи. Як нафар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. Вақте ки Россия бурем, 2 моҳ пас патент кунем ҳичи намеган. Не, 2 моҳ шумо иҷозат надоред. Вақте ки 2 моҳ пас мекунед, аллакай муҳлате ки муқаррар шудагиае ба анҷом мераса бигем ва дар ин ҳолат боз шумо ҷарима меспоред, баъд патенти худтона дастрас мекунед. Яқуб нависонда: ассалому алайкум ака. Ман паспорта фалшиви печат зада бо патент спорида метавонам? Илтимос ҷавоб диҳед. Печати фалшиви доштан яке аз зарарҳош ҳамин мебошад ки вақте ки мерен шумо мисол патент гирифтанӣ мешавед. На танҳо патент, дар ҳама ҳолатҳое ки паспорт дар кор мешавад ва шумо бояд ҳамин чиза пешниҳод кунед. яке муайян кунанд ки паспорти шумо печати фалшивӣ дорад, печати қалбакӣ дорад. дар ин ҳолат зарари калонаш ҳамин мебошад ки метавонанд нисбати шаҳрванд парвандаи ҷиноӣ оғоз бикунанд. Тоиров нависонда: ака, амнистия кай мешавад? Амнистия ҳозира шидан ё ки нашиданаш маълум нест. ва агар ки ягон информатсияи дуруст баромад, мо ҳатман видео мекунем. Исмоил нависонда: салом акаи Сорбон. Призов тамом шуда бошад? Бале, призов тамом шудагиае, давно тамом шудагиае, чунки сухангӯи вазорати мудофиа дар ин бора мақсад нашрияе гуфта карда буданд ки пеш аз муҳлат ба анҷом расид. атак бигирем, ана ҳамин рӯз бо 27 ва рӯзе ки официально ба анҷом мерасад, анами 27 ноябр мебошад. Як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон. Консултатсияра чӣ хели шумо пешкаш мекунед? Консултатсияи мо бо тариқи WhatsApp бародар. Амунҷа да менависонед, мақсад суҳбат мекунем. Як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон. ҳуҷҷати якаписарӣ аз куҷо дастрас кардан мумкин аст? ҳуҷҷати якаписарӣ аз военкомати ноҳиятон, ҷои зисти худтон ҷамъоварӣ мекунед ҳуҷҷатҳои заруриро, паспорти падару модар, справка аз ҷои зист, паспорти худтона мебарем, пешниҳод мекунем бародар. Як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон. Меган аэропортҳоро маҳкам доранд. Рост бошад мегӯяд? Не, ин гап ягон ҳақиқат надорад, ягон информатсия дар ин борарам шидагӣ нест. нафарое ки тамошо кардаистед, бародарои азиз ва гиромиқадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.